Салому алейкум, бародаро. Анами қаламчо уже барои отправка тайёр шудан. Даруни биягомуста мераванд. Ешта ҳозир чи олушта биягомус партофтан аёдумо бромдай. Ҳозир мепартоем. Мақсад касе ки дар корай қаламча ҳатман муроҷиат намоянд, чанд дона ки боша хокш мегирем, худи хок мегирем биягомусаш, то чӣ нашава, гармии хок нарава, хунук чизи хунук да намоне. Болошаш чиёра дидем қаламчора, болошам хе чиша мепартем дальше. Баъд анам хе маҳкамш мекунем болоша. Ҳозир болошта как чиша бимонем салфаниша. Анам хе мерава. Касе ки дар корай, ешта 200 донай. Ешам нуробод мерава. Қаламчои нештурай. Камтар дига биягомус мепартаем. Ҳамин кити тамома отправка мерава. Касе ки дар корай ҳаракат кунед, муроҷиат намоед, чанд донае ки бошад. Любой точкаи Тоҷикистон дастрас мекунем. Саломат бошем бародаро.